беҳад неъмати хубае оча. оли баъзеш мехӯрам пиён мешаванд, баъд очаш суханаш мега «Ти чӣ кор дорӣ, бира кори ухта бикун». баъд дар пагаи хубаш мехеза ки очаш неисталака дига ки дига багаш ки бача нах дига ҳичка намегад. шоир мегӯяд ки «Э очаи ҷон ғанимати ҳар лаҳза, ғамҳо тадарав кардем бастем дарза, оча мегӯ мебанди дилу меларза, оча ба ҳама ганҷи ҷаҳон меарза». як ҳамкасдор вақте ки падараш фавтид гуфт ака падарам беҳад моҳира дӯст медошт. гуфт айни ҳол мерам 5 кило 10 кило моҳира мехарам, мерам дар хона мехӯрам, дига моҳӣ бӯи падарам намекунам. ё ин ки мега ки дарав мекардам отамай пишти меомад мегуфт ки бачам шалпар нашидӣ, мегуфт басе охи давомша пага мекунӣ, мега ози мерам медарам ҳамқа медарам, мега